Стой. Это чей дом? Это наш. Я не уйду. Уйди. Нет. Я тебя поздравляю. Это бабушкин дом. Почему? Уйди. Ладно, молодчик, я тебя поздравляю. Я тебе не дам толк. Молодец. Я тебе не дам. Хорошо. Хорошо. Уйдите. Зато я тебя люблю. Нет, Да. я тебя не люблю. Молодец, молодец, я тебя люблю. Хорошо? Всё, Как тебя зовут? Механик. Механик. Молодец, молодец, он не механик. Болеет, что ли? Ладно, механик Джон, я тебя поздравляю. Молодец. Хорошо? Не подай. Ладно, ладно. Ладно, иди Борис. Уйди. Хорошо, я уйду. Сейчас уйду. Хорошо. Не бойся, уйду. Все, мы закончили. Все, конец фильма. Уйди. Ладно. Ладно, я уйду. Тебе больно? А? Больно? Укол? Нурофен дуры, Потом... Салом алейкум бародарои азиз, хай тамошо кардин дар аввали видео мақсад додарака мақсад дастша ҳалол кардем хади доктор где-то 130 километр омадем тарафи Сергей посад кардое ки бидона ҳамин тараф омадем барои ҳамин як кори хайр бигем. бародарои азиз, фаромӯш накунед ки бармонда доктора ҳаминҷа болода номерои ҳамин доктор мондагӣ ҳамаш. Салом алейкум мекунам зи як гап доктор ҷон гӯ. Салом алейкум дӯстони азиз, ин ман ҳастам доктор Беҳрӯз. Чуноне ки бародар мо қайд кардан, дар ҳақиқат хай омадем кори хайр бениҳоят кори хайра гузарондем. Дударака дастша ҳалол карда, яъне ба забони хатнасур. Хатнасур кардем, насиб бошад хай Москва дуртар буда, хеле дуртар буда. Хай ин гап надора. Ҳамин вақте ки мисол раҳбари шакаре пардохт карда, албатта ки мебинем. Ай на ҳар духтур мерава баъд раҳои дуру, лекин ман меравам. Ман иншоалло меравам. Любой хеле дам касали вазъин дорем, занг бизанем, дастгиритон мекунем иншоалло хизмат мерасонем. Ягон ман иншоалло дар хизмати муҳоҷироям дастгирӣ мекунам, бародари муҳоҷира иншоалло. Ай чӣ гапе дорем хай бо гап зан иншоалло. бародари азиз, доктор дар любой хизмат чизе мешавад занг бизанед, номероша мемонад аҷа. Доктор Беҳрӯз менависа, номероша ҳамҷа ҳастай. баъд як хабари дигар гуфтам барасонам, дар шаҳри Москва клиникаҳое ки ҳастем, ҳамин номерое ки мемонад дар ҳамин номеро ҳастад. нигоҳ кунем бародаро. мо ҳозир билет мондагӣ 5000 билет буда, 5000 билет ҷо аллакай 4000 чандташ мондагӣ. Билет 2000 ай. 2000 мақсад бо соҳиби 2000 тавбати бепул мешавад ҷо аллакай мо клиникара кушодааст дем барои бародарои мисол бародарои худмон тоҷикои худмон тавбатат бепулай, на барои як рӯз, барои ҳамавақта. Мисол ту миёй тавбатат бепулай, консултатсия ин вай чизода пул наметида вообще. Миёй мисол агар дар шаҳри дурам бошӣ тариқи онлайн қатъи ответ мегирӣ, мақсад иншоалло тавбатот бепулай. بدون خریداری کنه انشالله که بهترین اقدامه من انشالله کوشش کرده هستم برای شما مهاجران. اینا که بهانه نکنه، اینا میگه این و یاردمو نمیکنه، اینا بهترین چی بهترین شانس داده هستم. 2000 ای آبشی 5000 بلیط 5000 اونجا علاقه 4000 جیش موندگی خریداری کنه اونجا بلیطو ما کشیم клиникара баъд стоматология арзон, ҳамин конкрет арзон мекунем ки шумо дар ҳайрат мегузоред. Бо ман иншоалло бачаҳоро ёрдам мекунам. ҳақитон дар ҳамин видеоҳо мебинед дар канали не бародар мо хайри муҳоҷир иншоалло мебинед хитон конкретна. хитон хулосатона мебаред иншоалло. Ман понт намекунам мақсад. Ман ягон сухани пеш намекунам, лекин иншоалло кӯшиш мекунам ки дастгирӣ кунам. бале бародари 2000 ба ӯ хотире ки мақсад ёрдам барои клиникара сохтан, масалан клиникара айнол месозем, масалан зданира полни месозем, ана чӣ ном дорад барои тоҷико мақсад миёен ҳамин чизи ҳамаш хари пашти бепул мешавад. Ва
фақат чӣ мекунӣ, ягон дору, ягон уколта мехарӣ, тамом. А так ҷои хоб, масалан, чиё ҳамаш ҷо бепул меша барои шумо. Вақти мақсад ҳам дору уколта мехарӣ, всё. Худованд ҳамата нигоҳбон боша. Чӣ хизмати оиди мақсад доктор мешавӣ, ягон ёрдамо, ягон че номери авиакасамай, номери доктора. Занг бизанед, иншоалло ки дар хизматем. Дар моҳи шарифи Рамазон ҳаматона худованд. моҳи шарифи Рамазон муборак ту бошад, тансият хонаобод бошад, бидрони ҳами каналора титипит кине, бизане лайк, паделиса кине, ҳами ҷарраси каналора бирорен. Бовар ка ҳами девона мешам да. Ҳоп бугуш як ҷаррас шаброрен, подписация ки нахо қаз зурут биё як подписация колокольчик абзир брава. Нахо мо канало пул кор намекунем. Хай ки кӯшиш мекунем ки корона нишон биде ки тоҷик маъно мисол Бале. тоҷик ҳам дар арсаи байналмилалӣ бардоштан дар кор. Бале, бале. Канал якай берида дар поин дар комментарий мемонад силкаша Дар канал дорем подписация кинем. Худованд ҳамата нигоҳбон боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.